вале информация пурра набуда руҷаҳолӣ дар ҳолате ки агар як рӯз дер кунед пулша барои пардохт карданаш дар ҳолати запрос метиҳанд ки шумо ягон нарушения кардагӣ ҳастед. Ассалому алайкум ба ҳама нафарҳое ки ҳама рӯза видеоҳои моро тамошо мекунед. мо имрӯз тасмим гирифтем ки комментарияҳои шуморо хонда ва ба саволҳотон ҷавоб гардонем. Бо диққат гӯш кунед. бародарое ки дар шаҳри Москва қарор дорем, барои шуморо агар стоматологи тоҷик дар кор бошад, рақамҳои телефонош марҳамат мебурояд, метавонед занг бизанед. тамоми намуди проблемаҳои дандона иншааллоҳ ки метавонад ҳал бикунад, яъне ки табобат бикунад. хоб шурӯъ мекунем хондани комментарияҳоро. Баҳодур Шоев нависондаи: салому алайкум акаи Сорумон. мегӯянд дар Россия патента аз байн бурданианд. дар як сайт дидам. дар ин масъала ягон информатсия дорем? дар ин масъала марам дидам дар сайт, яъне ки хостам видео кунам, вале информатсия пурра набуда руҷаҳолӣ. яъне дар Федератсияи Русия ҳозираш як тарҳи қонунеро тайёр кардастанд ки дар соли 2027 ба як гуфтае ки барои бархе аз муҳоҷирон, яъне барои аз баъзе муҳоҷирон патент аз байн бурда шавад. дар уҷа гуфта шудагӣ нест ки барои кадом намуди муҳоҷирон ва барои киҳо, лекин ин чиза мақсад ки дар соли 2027 бояд ки ҳамин гуна бикунанд ва интизор мешавем иншааллоҳ ки информатсияи нав шид, баъд бо видео мекунем, мефаҳмонем. Саадуллоев нависонда: салому алайкум акаи Сорумон. дар бораи мигратсиони картаи якмоҳа видео накардем, чӣ шид? насиб боша мекунем бародари азиз, яъне мигратсиони картаи госчиро дар назар дорем. шумо интизор бошем, мақсад ки видео мекунем. ҳоҷиев нависонда: ассалому алайкум акаи Сорумон. 1 сентябр чӣ гап мешавад барои трудовой договор гап занем. як ошном официални дигар ҷода трудовой карда буд. ҳар моҳ 4000 месупорид. аз 1 сентябр 21000 мешавад гуфтан шуд. илтимос як дар бораи трудовой договор гап занем, ҳама бинанд. рости гап ин чизе ки шумо гуфтен, ҳозир мо дар ин масъала ягон информатсия надорем. мебинем ку чӣ информатсия ҳаст дар ин бора, баъд насиб боша видео мекунем. бародари азиз, видеоҳои моро пайгирӣ бикунем. як нафари дигар нависондае ки салому алайкум акаи Сорумон. патент аннулировад, шиданаш сабабаш дар чие? чӣ хел қонун бошад? мо дар видеои гузашта дар ин масъала видео кардем ва фаҳмондем ки бо тариқи автоматӣ патентҳоро Федератсияи Русия аннулировад мекунад дар ҳолате ки агар як рӯз дер кунед пулша барои пардохт карданаш патент месӯзад аллакай. усмон нависонда: салому алайкум. агар шахс 1 ноябри 2009 таваллуд шуда бошад, метавонад бедовернас аз Тоҷикистон ба Россия равад. ҳамин худуд ҳисоб ки 18-сола кишидагӣ набошад, агар наметавонад. як нафари дигар нависонда: рекламаро аловида кунед. вақте ки барнома гуфтӣ ти хабар ҳастон. юрист Тиҷ Сафаров. маъқул набошад реклама тамошо накунем. як нафари дигар нависондае ки салому алайкум. номеротонро рӯӣ кунед. интизорум. номерои телефони мо агар барои ягон савол гуфтеста бошен, дар ҳамин комментария бинависонед, ҷавоб мегардонем насиб бошад. Султона Абдуллоев нависондаи: салому алайкум акаи Сорумон. як савол дорам. карта дар реестр ғалтида. манам дар реестр меғалтам. ман чӣ кор кунам? карта блокировка шиданаш сабабаш запрос додани МВД Федератсияи Русия мешавад. дар ҳолати запрос метиҳанд ки шумо ягон нарушения кардагӣ ҳастед ва албатта ки номам дар реестр дохил мешавад. илҳом нависондаи: ака ҳамин шуғули аҳолӣ, шиноснома ва раводид куҷои Душанбе, кӯча дом, илтимос ҷавоб диҳед. кӯчаи айни дар шаҳри Душанбе бародар. як нафари дигар нависондаи: салому алайкум акаи Сорумон. барои въезда дидам проверка кардан ҳаста, ягон ҷо ки точнаша биган дар Тоҷикистон по всему линию. раҳмат ака Зарани. бале, мо доим дар видеоҳо мегӯем ки ҷои боваринок шуғули аҳолӣ ҳастаи. уҷада шиноснома ва раводид гуфтани ҷо ҳаст, мерен ана унҷо муроҷиат мекунед ва кори шуморо буд мекунад. Қурбонов нависондаи: ассалому алайкум акаи Сорумон. моҳи сентябр 27сола шавем. хизмат мебаранд ё ин ки не? нафарое ки 27сола шидагӣ ҳастен, аллакай аз даъват ба хизмати ҳарбӣ озод ҳастен.
як нафари дигар нависонда салому алейкум ака. беҳтарин суханҳо мегӯй. худованд нигаҳбонат бошад. пешравӣ барои шумо. зиндаву сарбаланд бошед бародари азиз. ташаккури зиёд. шахов нависондаем. ҳоҷиҷон танировкаи мошин 3 рӯз гузашта исрокуш. штрафуш чанд сумай. дар ҷумҳурии тоҷикистон дар назар дошта бошед агар бе иҷозатномаи сиёҳшиша мошин ҳай кардан аз 8000 сомон ҷаримааш боло ҳастад. зинда ва сарбаланд бошед. барномаи имрӯзамона ҷамъбаст мекунем. саволотон бошад бинависонед. худо хоҳад дар видеои дигар мехонем боз. то барномаҳои дигар худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. renderforest.com